хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. хонаи дуошёнаи назди ҳавлигӣ аз 2 сотих замин иборат аст. даромадгоҳи васеъ, роҳравҳои кушод ва хонаҳои барҳаво баҳри шумо роҳати зиндагиро фароҳам меорад. тирезаҳои калонҳаҷм ба дохили ҳар хона ва роҳравҳо нурҳои офтоб ва равшании табииро ворид месозад. ошёнаи якум аз 2 хона, 1 ҳаммом ва 1 ошхона ва ошёнаи дуюм аз 3 хонаву 1 ҳаммом иборат мебошад. ҳавлии хона барои ғунҷоиши як воситаи нақлиёт пешбинӣ шуда, атрофи он бо девору дарвоза маҳкам аст. манзилҳои муосири истиқоматии назди ҳавлигӣ дар қисмати ғарбии шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино, кӯчаи Испечак 14 ҷойгиранд. телефон барои ба даст овардани маълумоти бештар 880 78 03 03